салом дӯстон, айни замон дар байни садбаргу ашанг қарор дорем назди боғи Алишер Навоӣ. Аз ин тараф садбарг аст, аз тарафи дасти чап вазорати маориф. аз ин тараф бошад ашан аст дӯстони азиз. дар ин ҷо худи боғи Алишер Навоӣ ва рост роҳ ба сӯи Овир ва Славянский. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 15 ошона иборат аст. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 14 ошонаш ҷойгир аст. дар 14 ошона қарор дорем дӯстони азиз. манзараи қафлои бино мана ҳамин вазорати маориф мебошад. бивши зелени бозор трезои хонарои калонро нигоҳ мекунад. дар бино дута лифт мешавад ва дар подъезд ҳамагӣ 4 хона аст дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. аз рӯи қоида агар гирем, якхонагаи студия мебошад дӯстони азиз, лекин духонагаш мегӯем. масоҳаташ калон аст 64 метри квадратӣ дар 14 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 15 ошона иборат аст дӯстони азиз. сохтмони бино ба анҷом расидагӣ аст. каме корҳои таъмирӣ мондагӣ аст. тамом дӯстони гиромӣ, хона бо таъмири нав, замонавӣ ва зебо таъмин мебошад. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест дӯстони азиз. ҳамаи хона ба пуррагӣ хонаи нав аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад дӯстони азиз. роҳ рав аст. ин ҷо ҷои меҳмонхона, ин ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона бо ҳамон. ҳоҷатхона бо ҳамон. хона албатта ки бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. даромадгоҳи хона, ҳоҷатхона бо ҳамон ва ошхона тёпли пол дорад дӯстони азиз. ин ошхона мебошад. аҳамияти чӣ қадар хона як таъмири зебо дорад. ин меҳмонхона. аз трезои хона роҳи калонро дида мешавад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, маркази шаҳр. дӯстони азиз, боғи Алишер Навоӣ ростаки ашан мешавад. аз ин тараф рост кӯчаи Мирзо Турсунзода ва донишгоҳи Славянӣ, камтар поёнтар аллакай Душанбе плаза дӯстони азиз. аз ин тараф ростаки меравем, аллакай Садбарг мешавад. ва аз ин тараф агар болотар равем, вазорати маориф. дар назди бино бошад сабпрокуратураи ҳарбии ҷумҳурии Тоҷикистон. хулас минтақаи беҳтарин аст. ва ман ҳамин театри опера ва балет. минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳо, марказҳои савдо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. хулас минтақаи беҳтарин аст. ва ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб. нархи хона бошад 950 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зангзада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо хоҳиш дошта бошед, метавонед бо ягон парда ё ин ки девори пластик ошхонаро маҳкам кунед, ё ин ки баръакс метавонед меҳмонхонаро ҳамин гуна маҳкам кунед. ихтиёри шумо. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.